салом тамошобинони азиз, аз ҳамин рӯз сар карда дар канали Таҷмама конкурси нав сар мешавад. Барои иштирок дар конкурс фақат даркоре ки як дона билет харидорӣ кунед. Нархи билет 300 рубл ва шумо метавонед ки дар 300 рубл соҳиби як қобча тилло шавед. ҳозир ман шумода мегӯям. Билет мо нархш 300 рубл, мо дар ҷа карта мемонем, дар карта ва пула меспорем ва чекша дар мессенҷерҳои мо роӣ мекунем, дар Viber, WhatsApp, Imo, Telegram, кадомеш ки шумода удобное. Туфои мо 30 туфаям, дар ин ҷа 2 набори чалак, гӯшвор, чалкози экранда мебинем ва кулончики ки гаронбаҳоанд, сифати аълои тиллоанд, ай магазини Gold ва инчунин 8 дастмона занҷираҳо, 10 цепичка ва 10 чаллаи тиллоанд. ҳама тиллоҳои пробаи баланданд ва ай магазин бо рақаму ҳама қонун қоидаш кароти шумода роӣ карда мешавад. чихеле ки дар дигар саҳифаҳо мебинед ки озмунҳо чӣ хел ҷамъбаст мешаванд, озмуни мо ҳам ҳамин хел ҷамъбаст мешавад. Дар барабанд мепартоем ҳамин номерора, мо шумода номерок метиҳем, номерора мепартоем, тов метиҳем ва касеро дар насибиш боша дар прямой эфир соҳиби ҳамин туфоҳои гаронбаҳо мешавад. ҳамада ман муваффақият мехоҳам ва иштирок кунед, билет харидорӣ кунед. Фикр мекунем ки муддати кӯтоҳ дар мо билетҳоро мефурӯшем, билетҳо каманд ва ҳатман ҳамин Instagram ва мессенҷерҳои мо дар YouTube дар ҳамин ҷоҳо пайравӣ кунед ва шумо мефаҳмед ки рӯзи чандум бозии мо дар прямой эфир ҷамъбаст мешавад. Ногуфта намонад ки дар прямой эфир аввал мо 10 дона чаллара бозӣ мекунем, баъд 8 дона браслет, баъд 10 донаи дигар занҷираи тилло, яъне цепичка ва дар охир ҳамин 2 набори қиматбаҳора. Салом дӯстони азизу гиромӣ, влогро сар мекунем ва дар аввали влог ман мехоҳам шумода туҳфаҳое ки дар конкурс мондем бо ай наздик хубтару нағзтар фаҳмонам, барои он ки дар видеое ки конкурс кардам хубтару фаҳмо гӯем он қадар нестай, барои ки видео беҳад дуру дароз мешуд ва дар влог хостам хубтару нағзтар ҳамаша нишон диҳам. Рости гап дар конкурс фаромӯш кардам ки гӯям ки ҳамаи он туҳфаҳое ки масалан шумо соҳиб мешавед, мо ҳамаша ҳаракат мекунем ки ба он шахсоне ки ҳамин туҳфаҳое соҳиб шудаганд ба ҳамаи ҳавоё дар куҷое бошанд набошанд ҳатман расонем гӯем. Анамихел яъне ба ҳамон туҳфаҳошона мо ҳаракат мекунем ки роӣ кунем то ки рафта расанд. Анамихел дӯстони азиз, рости гап ман имрӯз видео кардам ва берун беҳад ҳавоам хел гирифтагӣ, ҳаво безеб, рӯшноӣ безеб ки хай имрӯз рӯзи охирон буд. Барои ҳамин хотир ман хестаму имрӯз видео кардам. Анамин ҳастанд дӯстони азиз туҳфаҳои мо. Рости гап ман ҳамаша рафта харидаму овардам то ки ай пеш ба ҳар яки шумо дӯстони азиз нишон диҳам. Дар ин ҷо дӯстони азиз ана ҳамин мевагирак, тортгирак мегӯн, беҳад тортгираки хушрӯ ба худи манам хел маъқул аст ки ҳамин ва мевагирак беҳад хушрӯ ман маъқул шуд. Барои ҳамин хотир ман гирифтамша. Ин барои ҷои 5 ҳаст дӯстони азиз. ана михел инҷа ҷош дамонам хай сурат гирифтам шуда ва ана ин мевагирак гӯем, қандгирак гӯем, умуман гӯем беҳад хушрӯ ҳаста. ман ҳам хел маъқул шуда ки ҳамин рости гап вақте ки ман ҳамин чӣ мегӯянд қандмонако ман гирифтам ва ё хел дона алоҳида буданд, лекин ман мехостам ҳам хел як лухт бошад, хел як лухташа наёфта будам ман ва чӣ хеле ки мебинед ҳозир аллакай буромадагӣ ҳастай. Дар ин ҷо мана бинед чӣ хеле як лухти хушрӯ, метавонед мева монед, метавонед ҳам хел қанд чинед, умуман ва ин бо баланд ҳастай, мана хел баланд ҳастай. Дар дастархон беҳад хушрӯ, масалан гирдаш тарелкое мемонед, айн баландида беҳад хушрӯ мешавад, шишаша низ хел гирифта мешавад, тарелка барин мешавад гӯем. хай ҳозир намегирам ша беҳад шишаш ғафси хушрӯ ҳастай. Ва инҷа дар миксер хостам якта миксер гирам, лекин качественнаша гирам. мани фирмаи шинохта, фирмаи шваки ҳастай, беҳад худашам хел вазбини
нағз инҷоҳош оҳанин 5 та вай дорад, скорост дорад, беҳад нағз зай. Таъриф кардан ҳамон магазинчиҳо низ таъриф кардан, гуфтанд ки миксери хуб ҳастай, миксери нағз ҳастай гуфтам. Барои ҳамин хотир ҳамин миксерро гирифтам. Ин барои 4-ум ҷо, инаш бошад барои 3-юм ҷо ва барои 2-юм ҷо бошад ман ин блендер. Рости гап ман мехостам погружной блендерое ки масалан ҳам миксерча дорад, то ҳама хел погружной мешавад ва ҳама хел авашареска дорад, ҳамон хеле гирам, лекин афсус ки умуман наёфтам. Ман хайф буда ки рости гапи хел качествени нағзи хубаш набуд. Ва баъд ино дидам ки мана ино ранги ҳамо блендеру, лекин качестваш дар ҳақиқат хубай. Мана инаш бошад шишагина, шишаш биёд ғафси хушрӯҳай. Мана хел тагаш резинияй намеғеҷа чӣ намешавад. 4 корча дорад. Дар ҳақиқат беҳад нағз ба ман маъқул ҳастак. Ҳамино бо буд 3 литраш ва буд 1 литраш. Рости гап 1 литраш аз ҳадди бад майда буд, 3 литраш бошад манам калон будак. Баъд гуфтам ки не ҳаминаша биёин гирем, инаш нағзтар мана хел кушода мешад. Манин кришкаш гирдош резин дорад. Манин корчаҳош ҳамаша хел гирифта мешавад. Рости гап шишашам хел ғафси хушрӯй ҳастай ки ғалтадам ба фикрам намешикастагист. Анамихел боварӣ дорам ки то соҳибаша рафта расад агар намешикастагист. Анамихел ва ин ҷои 2-юм ва ҷои 1-ум бошад. Ҳамин мясорубкаи беҳад нағз, беҳад качествениша гирифтам. Гуфтам ки манда ай ҳама нағзаша нишон диҳем, то ки качестваш низ хубтару беҳтар бошад. Ва дар ҳамонҷо мағозачӣ гуфт ки ай ҳама гӯем нағзаша хоҳем, яъне качествени бошад, то нағз кор кунад, то нағз масалан вай шавад, солҳо барад. Ин ана ҳамин ҳастай. Гуфтан рости гап бо як намуди дигаш буд, хостам вайша гирам ки, лекин вайша гуфтанд ки хел манин дарунаш ҳамаш пластмассин ҳастай ва пластмассино тез хурда мешавад. Ин дарунаш полнисту оҳанинай гуфт, оҳани ҳичи намешавад. Инаш оҳанин, ҳатто мани инашам оҳанин ҳастай, танҳо манинаш пластмассин ҳастай. Дарунашда насадкаҳошо мондагӣ ҳастанд. Ва ман инҷа 2 мана хел насадка дорад, 1 хел майдача бо 1 калон-калони хуб дорад. Анам хел дӯстони азиз, рости гап намедонам ки симаш чанд метр бошад. Умуман гӯем мясорубка нағз, качествени, маълум ки хел качествени нағзай. Анаме хел дӯстони азиз, ва боз барои шахсоне ки чақонӣ мекунанд, бисёртар видеоҳода лайк мемонану комментария менависанд, ба ҳамон спонсорро гӯем ҳатман соҳиби тӯҳфа мешаванд. Ана ҳамин тӯҳфа гӯем барои 4 нафаре ки худашона нишон медиҳанд, яъне чақонӣ мекунанд, бисёртар комментария менависанд, видеоҳоя бисёр тамошо мекунанд, видеоҳои ҳатман спонсороя. Анаме хел дӯстони азиз, ва бозорда боз беҳад бисёр чизоя ман дидам ки беҳад манда маъқул шудан. Хостам масалан конкурсда гирифтан, лекин ман апрос гузаронда будам. Бисёриҳо гуфтанд ки техника мехоҳем. Ва баъд ман гуфтам ки хай мерем техника мегирем 1-ум конкурсда. Ва рости гап аз сабабе ки беҳад қимат ҳастанд, гӯем ман ҳамин техникаҳо дар Тоҷикистон ва интихоб низ он қадар бисёр нест. Фақат ҳамин бозор рафтем мо миксер ҳай, мясорубка ҳай, чойник ҳастаю ва ҳамин вай чӣ мегӯянд, чойник, ҳамин тефалу ҳамаха соковыжималкаю ки ба фикри ман соковыжималка он қадар заруртар нест барои мо. Мана ҳамин чизое ки ман гирифтагӣ ҳастам, ба фикри ман барои ҳар як зан, барои ҳар як ошхона заруртар ҳастай. Барои ҳамин хотир ман 1-умаш ки гирифтам, хостам ки качествени бошад ва 2-юмаш ки гуфтам ки 5 ҷо шавад, лекин 5 чизи
арзанда бошад ки то ки вая гирад ҳамон шахс низ касе соҳиб мешавад гӯем ҳавай нағз хуб истифода барад дуруст пас вайрон нашавад ё ки дуруст пас насӯзад гӯем умуман хуб нағз истифода барад гӯем барои ҳамин чизҳое гирифтам ҳамиқа тонистам гирифтан бо насиб иншолло ҳатман агар ки ояндада бо конкурс шавад касе мехоҳад бо масалан спонсор шудан дуюм вай мода конкурси мода ҳатман дар комментария нависен ки мехоҳем спонсор шудан ман рақамҳои телефонома метиҳам гӯем то моҳи марта ҷамъ шавад ҳама спонсорро бо бисёртар шавад агар спонсор бо ҳатман тӯҳфаҳои қиматтару боз аз ин хубтару нағзтарош ё ки мумкин ки тӯҳфа бисёртар гирем ин дафъа масалан 5 ҷо ва 4 дигар масалан тӯҳфа пул мешавад гӯем қариб 9 ҷо гӯем ҳама хеле ва мумкин ки оянда 10 ҷо шавад ман рости гап мехоҳам ки ҳамин бозор рафтӣ мехоҳӣ ки хари ҳама чиза лекин ҳамаи он чиза роӣ карданаш беҳад душвор ҳаст ай Тоҷикистон ба худи Россия хай Россияи худашда бошӣ мегӯӣ ки хай масалан роӣ карданаш осон аст мумкин ки 1 ҳафта 2 ҳафтада рафта расад яъне боварӣ дорӣ ки ҳамон чизо рафта мерасад лекин ай худи Тоҷикистон ба Россия ман боварӣ дорам ки бисёриҳо дар Россия ҳастанд мумкин ки ҳама ин тӯҳфаҳо Россия раванд барои беҳад душвор аст гуфтам ки хай камтарак гирам бо камтар пул монам бо нағзтар мешавад анам хеле дӯстони азиз ҳатман фикротонро дар комментария нависен ки ба шумо маъқул шудан он тӯҳфаҳое ки ман гирифтам ё ки не ё ки масалан шумо чӣ мехостен дар комментария ҳатман нависен ки бо насиб иншолло чӣ хеле ки гуфтам бо агар ки дуюм конкурс сар шавад дар ҳамон дуюм конкурс ҳамон тӯҳфаҳое ки шумо мехоҳен ҳаваёя ба назар мегирем ва дӯстони азиз боз ман бозорда беҳад ҳамин дегои хушрӯ мантупазакҳои хушрӯ дидам беҳад ба ман маъқул шудам мантупазакҳои нағз хушрӯ хеле качествени каструлёи хушрӯ гӯем ҳамин нархе ки ман техника харидам ҳамин нархда ман метонистам ки 3 каструлёи фасон гирам ё ки 2 дег гирам ё ки 1 мантупазак гирам гуфта ҳама хел метонистам карда насиб иншолло ҳатман ва конкурси ояндада ҳама хел ният ҳаст ки фақат дегу каструлкаю мантупазаку ҳама хели чизо гирифтам гӯем тӯҳфа барои тамошобинони азиз монем анам хеле дӯстони азиз ҳозир ман мехезаму срочно видео монтаж мекунам сиёвуш хоб аста барои ҳамин бевай ташвиш метавонам тез монтаж кунам загрузка кунам имрӯз насиб иншолло видеои конкурса мемонам дӯстони азиз аз шумо хоҳиш мекунам ки ҳамаи он блогероне ки ҳастанд дастгиришон кунен бовар кунен блогерон дар ҳақиқат хуб ҳастанд беаҳамиятӣ накунен ман ҳар як канале ки ба спонсорӣ гирифтагӣ ҳастам ҳар якташа дар омада видеоҳошона 1, 2, 3, 4 видеоҳошона тамошо кардам фикрома аввал ба ҳамон блогерҳо гуфтам хатогиҳошона низ гуфтам чӣ кор бояд кунанд чӣ хел ислоҳ кунанд гуфтам ҳамаша гуфтагӣ ҳастам ва беаҳамиятӣ накунед дар ҳақиқат блогерони беҳад хуб ҳастанд видеоҳои качествени мекунанд качестваи видеошон низ нағз меҳнат мекунанд гӯем беаҳамиятӣ накунед ҳатман ҳама хел видеоҳошона тамошо накунед ҳама хел обуна шавен як рӯз не як рӯз ягон видеош ба шумо ҳатман писанд меояд чӣ хеле ки гуфтам ҳама хел обуна шавен шуд боварӣ дорам ки як рӯз не як рӯз ягон видеои ҳаваё ба шумо писанд меояд маъқул мешавад шумо масалан тамошо мекунед ҳаваё анам хел дӯстони азиз ман равам ҳозир видеоя монтаж кунам тамошобинони азиз мо сайдик омадем нилуфара гирифтем ва бинен чӣ хел ҳаво хушрӯ ман ҷа кӯдако ба ҷо шудиям прятки бозӣ кардистанд пешвани нишон омадем вай улучката нахӯрен ҷонона назани сарата 6 тем камтар гуфтум сиёвуш давад исм
نیلوفر کشیدن ببینن هوا چقدر خوش رو پراتکی بازی کردن سیاوش کو کنی اپاش کوب نه ببینن کورتکچش چقدر مایده چای دیگه وای بیزروکاف کشه پشوندن در کار وای دروازه که خوش رو های хотя با روز پس دیگه میبینی که هوا خنک شده لابای وای کنی اپاش کوب آخی کو گو اپاشا پلیس садика داداش دادای کو پلیس садика نه داداش ها معلش داداش گویم نباشد کیسهش مودن این دفعه سیاوش پیچینی خورده لباش پیچینی oldu نه یادم دم گیرم اینجا دا گفتم حتی اونجا دویده اومدیم هوا بهت خوش رو راستی که خاننده یگون کار نکردم خیلی اوقات بود نان پختن در کار بود خمیر کردن در کار بود نان پختن در کار بود لیکن نپختم من خمیر نکردم آخر دوستانی عزیز و گرامی راستی که نمیدونم که چند روز شد که من ویدیو نکردم و حاضر راستی که خیلی کمتر سرکار بودم و کدام چه میگن پلیته بینن چند روز است که عموما نشستم شم خیلی روغنی هسته که بسیار پاس کردم برای همین و من پیش وقت دیگه چی استفاده میبردم از این نشون میدم انا سانیتا استفاده میبردم گل نرمالی بود گل بد نبود اینا 16 سمون من گرفته بودم لیکن حالی تمام شدگی نیست کمترش موندگی است و با این گرفتم نمیدونم که این چخله یکی از تماشاگران تعریف کردن گفتن که نه من استفاده میبرم و حاضر میبینیم که چخل هست چخل این پلیته توزه میکند ناز توزه میکند من همه وقتی که این پلیته میشه من این آهنش توزه میکنم لیکن خوش رو توزه نمیکنم من اینجا هاش من روغناش میسته برای همین حاضر چخلی که هست هم خیلی میپوشیم و میبینیم که چخل وای میکند توزه میکند دوی نه داشته بیم قبوش بد نیسته راستی که گفتم که بوش اونقدر بد نیسته لیکن بوش هم خیلی برومد کی نه بوش فهمیدم چشمام سوختن این بوش دیدن این برای آلومین ممکن نبوده آلومین سیاه میکند برای همین احتیاط باشین دوستان عزیز ماشنا پنا بیارن توزه میکند گفتگی میبینیم خیلی میبینیم خیلی توزه میکند گویم انا میخوام کمتر استاد بعد توزه میکنیم شب کنی سبکه سبکه بده Вай баран, вай козел, вай олень. Аня. ما درموش داشتیم داداش زد کردیم داداش مغازین درآمدن و بعد رفتیم خانه ماماش بیرون بیاد هوا بیرون هم خیلی هوا خوش رو ماماش خیلی چند تا ماما داری یک تا ماما داری هوا هم خیلی خوش روی هسته دوستان عزیز بینین بیاد هوا گرمک
камтар ҳаст шамол онде ки беҳад ҳаво хушрӯ офтобак аҷоибот мази мере мебинем кани чӣ пухту пас кардагӣ ҳастан очам мебинем чизашуна мана пандаи мо ҳама каса мо биромадем кӯча рафтем ташкилия хӯрдему рафтем ки ҳама чалака тайёр буд хӯрдему биромадем мана аэропорт кӯдакои прогулка овардем гуфтем камтер гардем баъд бегоҳӣ рафта бо мешинем хонада соат чанд шуда боша ҳамино ҳана аймо набиромаде ҳиҷине гулош набидан чақа гули лола бисёр алима то ҳол набиромадиян шамол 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 обеди рӯзи аллака чақа одам ҳавай меу обеди рӯза бубинен чақа одамай атмосфера нилуфара бинан куҷо рафта сиёвуш довольный сайда бина истен ҳоли фро бё ки чӣ ҳамин унҷа бинад 4 каса муслим дар горка форида тамомак бобоша намемонад дӯстони азизи гиромӣ мана торти имрӯзаи мо ин торта иангамо пухтаги домашний торт тафтони момошда торт пухтиян авхон мондиян чи ин вая хабараш гирифтен чихе дам карда дам чи биха пас мондиян 150 200 дам монен аха пага бамепазад хел беҳад бамазза шудаги хел хушрӯ шудаги ки ай чем вай 90 сомонаҳоя ин бамазза шудаги худ мо кунем нахсар духовки нағз ҳаст рафтем сиёвуша ку одулда не одулда не инда ин конверсия дорад хушрӯ мепазад вай одул инаш бадил сиёвуш гуфта қам хӯрдист момош мана торт мехӯрам мегӯяд дӯстони азизу гиромӣ боз дар охири видео хостам ба шумо фаҳмондан ки чӣ хел бояд ки дар конкурс иштирок кард ва чӣ кор бояд кард шумо бояд ки мана канали ман дуроен ва ҳатман манин видеоя тамошо кунед вақте ки тамошо кардем дар поёни видео комментарияда спонсорҳо ҳамаш ссилкаҳои каналшон ҳаста ҳатман дуроен обуна шавен ва боз дар инҷо мана канали медуроен дар ҳамин ҷо ҳамаи спонсорон ҳастанд бояд ки ба ҳамаи ин спонсорон шумо бояд обуна шавен
анами хело дӯстони азиз, ҳатман ба ҳамаи ин спонсорон обуна шавен ва дар комментария танҳо якта комментария нависен. Бас аст, дута сета дар кор нестай, барои он ки танҳо як комментария шумо ҳисоб мешавад, тамом, дигараш ҳисоб умуман намешавад. Гӯем, анами хело дӯстони азиз, ин спонсорои мо мебошад. Акнун видеоро ба охир мерасонем. Хайр, то дидори оянда, дар паноҳи худо бошед.